саломатӣ барои инсон сарвати бебаҳост ва ҳифзу нигаҳбонии он масъулияти хеле бузургест, ки ин вазифа дар навбати аввал ба дӯши шумо табибони азиз вогузор шудааст. бо ёдовар шудан аз нақш ва саҳми табибон дар сиҳатии омма, Фирдавс Шарифзода раиси шаҳри Хуҷанд кормандони соҳаи тибро бо иди касбиашон муборакбод гуфт. Ба ин муносибат дар Коғи фарҳанги Суғдиёни шаҳри Хуҷанд собиқадорону кормандон ва мутахассисони ҷавони соҳа ҷамъ омади идона доир шуд. Раиси шаҳр гуфт, ки барои фароҳам овардани шароити мусоиди кориву зист, кормандони соҳа аз ҷониби ҳукумати шаҳр дастгирӣ хоҳанд ёфт. 45 нафар мутахассисони ҷавони соҳаи тандурустӣ ва маориф хона доданд. Дар оянда супориш дода шуд, ки дар тамоми 18 шаҳру навоии вилоят бояд ки хонаҳои иҷтимоӣ сохта ва истифода дода шавад. мо аллакай нақша кардем соли оянда боз чунин хонаҳои иҷтимоиро дар шаҳр сохта барои мутахассисо боз хона метиҳем. мо албатта тамоми шароите ки имрӯз 16 муассисаи тиббие ки ҳудуди шаҳри Хуҷанд ҳаст, марҳила ба марҳила омода ҳастем ки маблағҳои заруриро тайёр карда барои таъмир аз навсозӣ чӣ камбудиҳое ки ҳаст боз шароит карда барои шумоён табибони гиромӣ сохта ва истифода диҳем. шаҳри Хуҷанд дорои 16 муассисаҳои соҳаи тандурустӣ мебошад, ки бевосита ба мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд тобеъ аст. аз ин шумора 6 ададаш маркази саломативу 4 тои дигар беморхона маҳсуб меёбад. инчунин чандин муассисаҳои тиббии калони сатҳи вилоятӣ маҳз дар шаҳр фаъолият мебаранд. дар онҳо ҳамарӯза барои беҳтар намудани вазъи саломатии корафтодагон кормандони соҳа фаъолият мебаранд. дар шароити имрӯза барои кормандони тиб ҳама шароитҳо муҳайё карда шудааст. махсусан мехостам боз беҳтар шудан бо технологияҳои нав муосир ба мо бо дастрас шавад буд, боз беҳтар мешуд. ман аз фурсати қулай истифода бурда тамоми кормандони тиб, табибон, кормандони хурди тиб, ҳамшираҳо ҳамаро бо фарорасии иди касбиямон табрику таҳният гуфта сеҳатмандӣ ва хонаободии фирӯзиҳоро таманно дорам. тӯли 41 сол ки мо ҳамчун табиб кор мекунем ва имрӯз хушбахтӣ дар он аст ки таваҷҷӯҳи зиёди президенти кишвар барои рушди соҳаи тиб дида мешавад. аз он ҷумла ана чели ки давоми як ҳафта мо кушодашавии бинои асосии беморхонаи шаҳри клиникии рақами 1-ро ҳама ҷашн гирифтем, кушода шуд ва дар он ҳамаи таҷҳизотҳои замонавӣ гузошта шуда ба мо боз имконияти зиёдтар кор кардан, кӯшиши худро барои саломатии мардуми худ зиёд кардан имконияти бисёр ҳам баланд пайдо шуд. аз ин лиҳоз мо кулли кормандони тиб, умуман кормандони тиби тоҷикистонро аз номи худам ва аз номи коллективи беморхона табрик гуфтанӣ ба ҳамаи онҳо умри дароз, сиҳат, саломатӣ ва барои саломатии мардум кӯшиши зиёд кардани онҳоро орзу дорам. дар шаҳри Хуҷанд зиёда аз 2200 нафар кормандони соҳаи тандурустӣ фаъолият мебаранд. аз ин шумора зиёда аз 540 нафарашонро табибон ва 1180 нафарашонро кормандони миёнаи тиб ташкил медиҳанд. дар арафаи иди касбӣ чанде аз фаъолони соҳаро роҳбарияти шаҳр бо сипосномаву тӯҳфаҳои хотирафӣ сарфароз гардонид.